шартномае баста шуд ва ба имзо расид. риоя ва таъмини ҳуқуқҳои шаҳрвандони худро талаб менамояд ва охири билетҳо омадагиай аз даъват ба хизмат озод ҳастанд. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Соробон Сафаров. тамошобинони азизу гироми қадр, як информатсияи нава ба маълумоти шумо мерасонам. аввалан фаромӯш накунед ки дар канали ма конкурс рафтесай аллакай охири билетҳо омадагиай. касое ки жда доштен марҳамат метавонед ҳозир бидроед билетҳотона бихаред ки пушаймон мешед. дар канали ма бозӣ рафтесай нархи билеташ 200 рубл 100 дона призай. номерое ки дар рӯи экран дидесен дар ҳамин номер картаи Сбербанк ҳастай. Сбербанк ба номи Муҳаммаҷонай сумтона мепартоен ва дар ҳамин номер WhatsApp ҳастай. бо дар WhatsAppаш чекта роӣ мекунӣ. 4 та шоҳҷоиза, якта электромобил соли 2023, якта 012, якта Camry 3 соли 2014, я Мерседеси 211 солаш 2008. бидро билета бихар бародар. мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем. 102 корхонаи Русия муҳоҷирони меҳнатии тоҷикро ба кор қабул мекунанд. яъне ки аз ҷониби вазорати муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон гуфта шуд 20 000 шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ба Русия фиристода мешаванд. зиёда аз 100 корхонаи хурду калони Русия омаданд ки муҳоҷирони меҳнатии тоҷикро ба кор қабул намоянд. дар ин бора вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон маълумот додааст. гуфта мешавад ки дар Тоҷикистон ин ниҳоди назорати хадамот дар соҳаи меҳнати Федератсияи Русия тафоҳум ба имзо расидааст ва минбаъд бехатарии муҳоҷирони меҳнатии тоҷик дар Федератсияи Русия ва пардохти саривақтии музди меҳнати онҳо зери назорат гирифта мешавад. яъне ки байни вазорати меҳнат ва муҳоҷирати аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон бо корхонаҳои Федератсияи Русия шартномае баста шуд ва ба имзо расид ки 20 000 нафар шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд ки рафта дар Федератсияи Русия дар баъзе аз корхонаҳо кору фаъолият кунанд ва шартномае ки вазорати меҳнат ва муҳоҷират баста кардагӣ ҳастай аз ҷумла барои назорат кардани ана ҳамон корфармоёне ки шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ба кор қабул мекунанд тааллуқ дорад. яъне сари вақт додани музди маоша назорат мекунанд ва ё ягон мушкилии дигар барои муҳоҷирон мешавад, ҳамин чизора ҷиддӣ назорат мекунанд. гуфта мешавад ки ин ҳуҷҷат имкон медиҳад ки дар сурати сар задани мушкилиҳо дар ҳаёти муҳоҷирони меҳнатии тоҷик ҷониби Тоҷикистон ба мақомотҳои дахлдори Русия муроҷиат карда риоя ва таъмини ҳуқуқҳои шаҳрвандони худро талаб менамояд. моҳи майи соли равон даври дуюми гуфтушунидҳои Тоҷикистон ва Русия доир гашта дар он масоили муҳими будубоши муҳоҷирони меҳнатии тоҷик дар Русия аз ҷумла ба қайдгирии муҳоҷирон, таъмини онҳо бо манзили зист, фаро гирифтани фарзандони муҳоҷирони меҳнатӣ баррасӣ карда мешавад. яъне ки дар нимаи моҳи майи ана ҳамин сол боз дуюм гуфтушунид миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Русия баргузор мегардад. махсус як мушкилеро баррасӣ мекунанд ки бисёртар ба муҳоҷирон дида мешавад. яъне дар мавзӯи ба қайдгирӣ, регистратсия кардани шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия ягон роҳи осонтар пешниҳод мекунанд. аллакай вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон бо зиёда аз 100 корхонаҳои Федератсияи Русия шартнома бастагиай ва шаҳрвандони хоҳишманд метавонанд рафта муроҷиат кунанд барои кору фаъолият кардан дар Федератсияи Русия сазовор бигарданд. хоб тамошобинони азизу гироми қадр, мо хостем ки ин информатсияи нава ба маълумоти ҳамаи шумо расонем ва акнун комментарияҳоро хонда ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. ширкати шифофармо доруҳои босифатро барои шумо тавсия медиҳад. инчунин ҳиҷома кардан барои занҳо ва мардҳо ройгон мебошад ва инчунин доруҳои гиёҳӣ барои табобати меъда, гурда, дил ва биноиши чашм. ҳатман муроҷиат кунед. юлдошев Абубакр нависонда. ассалому алайкум акаҷон, мегуфтӣ оиди алфи муҳоҷирон ягон қонун қабул шид ё ин ки не? дар ҳамин бора камтар информатсия медодӣ. дар мавзӯи амнистия шидани шаҳрвандони хориҷӣ ҳозирашда ягон қонун қабул шидагӣ нест. бародарони азиз, юсуф нависондай. ассалому алайкум акаҷон, билети конкурс ҳаст ё ин ки не? чӣ қадари дигар билет мондагиаст?
бале бародарони азизу гироми қадр ҳозир билет ҳастай ва охири билетҳо омадагиай касое ки ждат кардеса буден охирша марҳамат метонен аз ҳамаи видео даромада дастгири хитона нишон битен ва дадонаи седонаи билет харида вақти хитона бисанҷен. нархи билет 200 рублай. баҳодур нависондай: ассалому алайкум, акам мегуфтӣ оиди даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон синни солша боло бурдиян ё ин ки не? Не бародарони азизу гироми қадр, синни соли даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ боло рафта шидагӣ нест. як кас нависонда: ассалому алайкум, ман официална кор намекунам, ман чӣ кор кунам барои аннулировать нашидан? ҳар роҳҳои осониша ҷустуҷӯ кунен ва бародарони азиз трудовой договор кунен, чунки ҳамун муҳлат ба охир бираса, агар баъдан патентҳоро аннулировать мекунанд, шумо тӯли 1 сол патент гирифтан наметонед дигар. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, ду фарзанд дошта бошӣ хизмат мебаранд ё не? Пешакӣ раҳмат. нафарҳое ки соҳиби ду фарзанд ҳастанд аз даъват ба хизмат озод ҳастанд. як кас нависонда: ассалому алайкум ака, агар гости рафта бошӣ Москва, биёи ватан, боз чӣ қадар пас брай мешавад? мигратсиони картаи гости вақти муҳлаташ ба охир мераса, шумо мебуроен аз Россия, баъди 3 моҳ ҳаққи ворид шидан дорем. боз як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, сози хубӣ ака, номерои WhatsApp кор намекунад, ман навистам, ответ надодӣ, ман билет мехарам. бародари азизу гироми қадр, WhatsApp вақту соати корӣ дора, шумо билет хариданӣ бошен, бихарен билетотонро чектона рӯӣ кунен, тамом. ягон кас бе билет намемонад, ҳамаша равон мекунанд. бародаро бобо нависондаед: ассалому алайкум ака, ман аз Золотая корона кредит гирифта будам, наспоридам, 4 сол пеш гирифта будам, ҳозир Москва даем, депорт мекунанд ё ин ки не? ҳар як кредите ки шумо мегирен пардохт кунен, барои хубӣ ва манфиати худтон мебошад, чунки наспоридан ва саркашӣ кардан аз қарзҳои банкӣ бале шуморо метавонад ки мисол ба ҷавобгарӣ бикашад ё ки метавонад ки запретон бикунад. як кас нависонда: ассалому алайкум ака, илтимос ҷавоб тен, 1997 моҳи январ феврал боша мебарам, агар ки 27 сола шида бошад, аз даъват ба хизмат озод ҳаст. як каси дигар нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон, дар Тоҷикистон то чанд солара ба хизмат даъват мекунанд? дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз синни 18 солагӣ то 27 солагӣ ба хизмат даъват карда мешавад. як кас нависонда: чӣ хел фаҳмем, патент аннулировать кардагиян ё ин ки не? баъзе вақтҳое буд ки мо як каса тавсия медодем, проверка мекардак патентҳоро ва запретҳоро. мутаассифона система кор накардааст. ҳамун система ки ба кор шурӯъ кунад, боз тавсия метиҳем, баъд метавонед запретҳои худтона ё ки патентҳои худтона проверка кунед. хоб, тамошобинони азизу гироми қадр, дар охир мехоҳам як чиза қайд кунам. ҳазор раҳмати калон ҳаматонда барои табрик кардантон. аз ҳамаи шумо миннатдорам ва ҳар як сухане ки гуфтем ҳамаша хондам ва ҳамаша мақсад қабул кардам. як бори дига мегӯям ки ташаккури зиёд. то видеоҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.